Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Довталаб барои камарбанди муваққатӣ вазни сабук UFC Пэди Пимблей дар суханҳои якум рақами рейтинги вазни худ Арманд Сарукян ҷавоб дод. ӯ бояд даҳонашро пӯшида ҷои худро донад. Ягон кас муҳорибаҳои ӯро тамошо кардан намехоҳад. ӯ ҷангуари дилгиркунанда аст. Чарлз Оливейра муҳорибаҳои дилгиркунанда намегузаронад, аммо Арманд Сарукян коре кард ки муҳорибааш зидди Оливейра дилгиркунанда шавад. ӯ дар интервю гуфт ки вақте Пэдиро аз наздикӣ мебинам, ӯро ба шапалоқ мезанам. Бародар, ту маро дар Қатар дидӣ ва ягон кор накардӣ. Арманд аз худ кимкиҳо месозад ва агар ки ӯ кӯшиш кунад ки маро шапалоқ занад, ман ӯро ба нокаут равон мекунам. ӯ дарҳол ба гӯштин мегузарад, чунки ин ҳама коре ҳаст ки ӯ карда метавонад. Суханҳои ӯ сафсатаанд, гуфтааст Пимблей. Хотиррасон мекунем ки Пэди Пимблей дар муҳорибаи навбатии худ бо Ҷейсон Гейҷи вомехӯрад, ки муҳорибаи онҳо рӯзи 25 январ дар турнири UFC 324 баргузор мегардад ва барои камарбанди муваққатӣ вазни сабук хоҳад шуд. Шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед, пас ширкати шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи паҳлавонро тавсия медиҳанд, ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. Ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим, ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. Барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода, ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. Чемпиони пешинаи вазни нимёна UFC Камару Усман боварӣ дорад, ки муҳорибаи ӯ зидди чемпиони ҳозира Ислам Махачев аз ҳама муҳорибаи калон дар вазни 77 кг мешавад. гӯш кунед, агар ташкилот гӯянд ки мо дар вазни нимёна аз ҳама муҳорибаи калон ташкил кардан мехоҳем, пас фикр мекунем ки ҳамаи мо шумо медонем ки ин кадом муҳориба аст. Пештараи якум рақами паунд-фу-паунд зидди ҳозира якум рақами паунд-фу-паунд. Боз ки арзанда аст? Ба ман бисёри довталабони ҳозира писанданд ва ман мухлиси онҳоюм, масалан Карлос Пратес. Лекин фикр мекунем ки ӯ бояд ҳаддиақал як муҳорибаи дигар гузаронад. Ҳозир ҳама корҳое ки ӯ мекунад ба ман писанд аст. Чӣ гуна ӯ хоҳиши ҷангидан дорад, чӣ гуна ӯ ба актагон мебарояд ва чӣ гуна муҳорибаҳои худро мегузаронад. Ҳатто агар ки ӯ шикаст хӯрад, ӯ хатогиҳои худро ислоҳ карда боз бармегардад ва ин чизҳо ба ман писанд аст. Ҳамчунин Дана Вайт ва Хантер Кембел чунин ҷангуаронро дӯст медоранд, гуфтааст Усман. Ва дӯстон, чӣ гуна ки ҳамамон медонем, Усман ва Махачев як менеҷер доранд, Али Абдулазиз, ва Абдулазиз ҳама корро карда истодааст то ин ки ин муҳориба баргузор гардад. Ин муҳориба барои ҳар дуи ҷангуарон имконияти калон аст. Усман чемпион шуда метавонад, Махачев бошад дар ғалабаҳои пайдарҳам рекорди нав гузошта метавонад, ки то ҳол ягон ҷангуари UFC ин корро кардагӣ нест. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов ва рақиби ӯ Майрон Сантос вазни даркорӣ карданд ва биёед якҷоя тамошо мекунем. 66 килограмму 220 грамм вазни расмии Муҳаммад Наимов. شصت شش کیلوگرم و 900 گرم وزن رسمی مایرون سانتوس. شصت کیلوگرم و 235 گرم وزن رسمی پیوتر یان. Your main event for UFC 323 is now official. شصت کیلوگرم و 235 گرم وزن رسمی میراب دوالشویلی. хотиррасон мекунем ки турнири UFC 323 аллакай шаби 6 ба 7 декабр баргузор мегардад ва дар навори навбатӣ мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими ин турнирро тамошо карда метавонед. Барои ҳамин дар YouTube канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед то ин ки аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони MMA якум шуда бохабар шавед. То бозди дӯстон хонободу сарбаланд бошед.